салому алейкум дӯстони азизам, касоне ки дар маро тамошо дорад. ду роҳи осони гирифтани РВП ва ВНЖ Русиро ба шумо гуфта мегузарам. роҳи аввал ин ЗАГС аст. агар шумо бо шаҳрванди Русия ЗАГС дошта бошед ё ЗАГС кунед, пас аз ЗАГС кардан дарҳол метавонед ки ба РВП спуред ва дар муддати 60 рӯз ё пас аз 60 рӯз РВП худро бигиред. ин роҳи аввал. роҳи дуюм, шумо хаткунандаи коллеҷи давлатии Русия ё университети давлатии Русия бошед, шумо метавонед ки тибқи қонунгузории Русия ба РВП спуред. мегузарем ба ВНЖ. ВНЖ, агар шумо коллеҷи давлатиро ё университети давлатии Русияро бо дипломи сурх хатм намуда бошед, шумо метавонед яку як бора ВНЖ бигиред. ин як. дуюмаш ин ки шумо агар РВП тариқи ЗАГС дошта бошед ва ЗАГСи шумо пас аз гирифтани РВП барҳам хӯрд, ҳеҷ гапе нест. 8 моҳ пас шумо метавонед ки ба ВНЖ спуред. муддати расматрени ВНЖ 4 моҳ мебошад. бо 4 моҳ пас ВНЖ худро бигиред. ягон гапе нест, агар шумо ЗАГС мекунед ва пас аз ЗАГС кардан ҳуҷҷатҳоятонро меспуред ва РВП-ро мегиреду аз ЗАГС худо накарда ҷудо мешавед, ягон мушкилие дар ин нест. ягон суолҳое пайдо занад, шумо метавонед ки зери ин навор бинависед. худо насиб карда бошад, дар наворҳои оянда ба суолҳои шумо ҷавоб хоҳам гуфт. боқӣ дар амони худо бошед. худо ҳофиз.